Салом алейкум. Салом алейкум. Созе бачо, навзе. Ира. Мақсад ай ҳар тада я ҷо кадан ҳамун ай номи видео ба фикрам ҳамаи мухлисо уже хит кадан. Оли мегам бо Саид доди худо суриш кадак бо майдони бадрова. Хай это жизнь. Так аз сурат мекунам бо касга кор да мегирад антарияй. Не ай сабабе ки контракти батли шуморо ҳар байни ҳар ма кадаги будем барои гуфтан ҳамин батла ба охир расондан дар курай. Мақсад кадан дар курай. Ай сабабе ки касе батл набура илм бала болай ба ҳамин хотир ба хотири мухлисои ҳардид ма ҳардид тавовардим ки инамҷа ҳардид ба як хулоса аниқ биёен. Умедворум ранги ралли клилвес намекунен. Хотя ваёрам рӯбарӯ будан не пропустим. Хай ягон гап гуфтанӣ боше гап зане. Дар бораи числош значит бояд гап занем, дар бораи судияш гап занем. Дар ҷо мегзара гап занем. Чӣ мегзара? Дар бораи числош бигем агар дар вақти инами аблава шавад ё ки баъди аблава бишавад. Салом алейкум. Ва алейкум салом. Аввалан чӣ хел гузаштанаш сар кунем, масъалаи гузаштани батл як қонуну қоидаи муайян акай Саид агар қонуну қоидаи муайяни ҳамун майдони батл ай аввал ҳамун вақти яктон контракт карда будем ҳамун версус батл д раунд бе ограничена цензура ҳамун цензураи бидку ҳамун сета мат прямой мат ба шени виҷдони мардаки мақсад. Ты мамашкати хел, ты арусати хел, ты иту хел, ты отати хел, ты бачай намеки ма тура намхели хели гапҳо масъал ҳамин ҷиҳато ака семейнира ҳамин охирон бори дабат дерисол кардан ака хай вора гудак меган ака ба филм шумо дахтон ҳамин чиза пасбалят кунен любой ҳақорат омаде бишава модар падар имина нашава ӯ дигаш тирундаи мақсад маънаи хонагиё не мақсад ғайри хонагиё ӯ дига чӣ ӯ мисол ё динамат мара нашуд мисол арус ягон гап меги ки нашудиш қошиқи ягон гап меги хеле хелет медонӣ ман дасолзиё чи дига темоиш қошиқида хеле мақсад куш нестм ай ҳамчу репер агар хеле нигоҳ кунӣ охир намаграничимон ки ту бояд чи текст мара нагӯя знаеш ти дар бораи корум нагӯ дар бораи фарансехтӣ нагӯ дар бораи худум гап назад условияҳои майдони батл бачаҳо условияҳои майдони батл биёен батл кунен условия унаму се цензураи се цензурае ки шумо прекрасно медонед наму чиз мумкин нест остальное мегум ку вайто набинед наму виҷдони хитонада номуз мақсад пага гавнес ништяка неки баъд янки ду репер мебурая баъд хали ранги зананҷан мешава ку бе қанчи хилозада шуд Россия рафта кистигӣ карди мисол хели мисол слишки мибад ураҳа нашава масалан чиз тарехонӣ боша нами ҳозир дар газ зилани боша мезанам агар тошто ограничениёро назар гирем моҳи июл и гапа мегуфтим ам ҷоша қатид мекардам батлава чӣ бозидам барои ки ӯ текстҳо 6 моҳҳо рафтан ти 6 моҳна бидиохел ман 4 бор текст наистум яъни кардам наистум дар кам наистум дар ай сабабе ки текстҳои мара рес намедониста текстҳои тира хеза медониста ай саволи чи ай сабабе ки текстҳои тира хеза медониста ай мара намедонам хеза ва ира медонам текстҳоиша охина ту давбат мара гашти гуфти ки ту рафти аввал дара гуфти ки ай нашуд лен ягон кам ту худам гуфта буди ира да видео о ман худам гуфтам ман рафтам ава ту барои нами кор манам асад типа хел прикол урекадам хел буд ати бо худош гирд душанберам кенте мара гуфти сай ки комят ро ма хафа кадам ту гап агар я ташаккуфта бошу мазанак ӯ текстҳои тира ба номи алло касе мада миёра овардани ай ба номи худо ай хитам безорум ай текстҳои ирам ҷои тарсишам я чизи дига дига стиле нест ки бубрида батлан текст диздак стиле нест дига бубрида амин як диюмш ки темаи шонай икора шон кар якин бор шумо да ҳамчу як нигер ай баян ба худо мегӯ ман қатъи шон салом алейк нестам безор якин боро ман ё да батли ман ё моргирам да икора мақсад шон кар идея номарда ка да батл танчу я нигер шона будан икори ман набудам ман кай кардам наврӯз мероҷ мақсад ман чӣ гуфтаним шумо как батлер як гап дора навайне все средства хороши касера ихе гапайда наврӯз мавози
чӣ мегӯм вақте текстои Ака ту гум чӣ- мешавад чӣ имконият ҳаст истифода вале номардӣ мешавад. чихе мо фақат мо вай додастем чихе тура метавонӣ ки ҳамин кора кунӣ ира метавона ки ҳамин кора куна раст гӯшкӯ текстоша мисол текстои тура агар да и биёранд и уже проблемаи тай кунҷковӣ и аст ҳаме ки агар ту текстои ира ёви и тура и агар ту бухонӣ да батл текстои ира и ягон ҷои западлогиша нишон наметиҳад камбудиковӣ ай чӣ хеле ки хеле дар батл эрсол гуфтӣ ту нисбати ҳамун патсан камбудӣ наёфтӣ ҳамун сабаб нашида батл ба маза вот накофтӣ не ки кофтан айби ҳамин мақсад батл ҳамин айби оппонента кофтану ёфтан чихиртар брава кор мадаки бодай байн меравад. охи мо ҳамун чихиртарша гуфтестем мо ҳамун чихиртарша гуфтестем ки цензурай чихиртараш цензурай яъне ман медонам шумо семьяра дар назар доред падару модара аки ман боварӣ надорам ки шумо ин корро кунед ай ҳарде не ки и никто это не запрещал мефаҳмӣ ира ҳеч кас запрешатам накарда и проблемаи шумоа агар ҳамун проблема шавад дар батл и ҳамун проблемаи шумоа ира мо як майдони батл ягон хел ба кала намегирад хоб ана масъалаи текст зида ман мисол ёдид меорам ака кино дар давш хак мож кино ана ки ҳаёт ам бояд барам дарси ҳаёт шидан ам корро мекунам мисол меч меғалтайди синавой партия меча ки ман биги шамшер қаҷам ки ёки ишам шамшер чаме партия ишаме партия арӯжеша баъд дис қаҷам мекунам мисол ду мардак ҷан кеса гӯш кунам ма текстоира мегирам мисол ту ози ҳайҷиҳати фахрияташ гуфтӣ ки яъне вақте ки ду мардак меҷангам мега ма корчата буги бабҷан не ки бо ҳайҷиҳати агар афандигиш гӯем мега айноф боло айноф поён бераво и гапам намешава охи мефаҳмӣ шумо биёен илтимос дая чӣ биёен мадам ман шумо чӣ хеле мекунем батлтона чӣ хеле намекунем ин проблемаи ҳарди шумо шавад ин проблемаи батлеро шавад шумо числоу гузаронед числош яъне агар лишня мара ха аблава сар намекунад тамом хе барои агар мухлис бугӯй 1 декабр баъди аблавай рӯзи якшанбе меғалтад намешавад 23 хаям 24 якшанбе пешангиш агар набугӯй то что тайёр нест истусне текстои мондаги ман мондагиам хеле арзиёд шом аст агар ҳозир бугӯй ҳозир агар ки не 20 январи то ҳозир медонӣ ки ман палибон батл мекунам ҳозир барои ки ман тайёр нестам мо текст дода ман ора гуфтам ку 6 моҳ гузаштаи байн ман безор шудагим ҷо барои ҳамин атхафашан ама 20 январи 2020 чӣ ба январи барои ки числои бобу я ам каникула мадаку на як кас аблава сир мекунад на як кас декабр да намешавоне не чӣ ба сабаб шуда наметавонем мисол ман ака барои аблава гуфтим мисолам я бачаам парвои аблава надорам ман надорам ман барои мухлисо гуфтам ки мақсад хоҳар ман пага буд дим фарзанд таваллуд мешавад авлави хатим беҳтаринай табрик раҳмат пага нест моҳи декабрам ам хел хӯраку бисёр хай наҷилам мегзаронем 20 ака 20 нев биёд барвақтарак шумо мақсад январ дава хай ҳо пештарак 13 6 мақсад январда о майли пуст январда шавад